Вақте ки ман ғалаба мекунам, ҳамаи мухлисоя хурсанду хушҳол бошанд. Барои ҳавай мо барои ҳамин мухлисо рақс мекунем, ки ҳамин мухлисо ай мо хурсанд бошанд. 20 сари сол шуд, мо падармон маълим буд, Шариф Неъматов. Мо авлоди амакиёму додаро, ҳама каса Неъматовоем. Мо ҳамин палвонӣ ай бобигӣ, бобогиёмон омадагӣ. Ман бар ҳамин хотир то имрӯз ман ҳамина иштирок мекунам. Имрӯз майдон майдони хуб аст. Касе ки қувват дорад, қувватча дар майдон истифода барад. Ҳозир се касро мағлуб кардам. Боз ҳозир аки бо ҳамин майдон бо гӯштингирӣ мехоҳам, бо гӯштингирӣ. Хуб, лозим нест. Ман хоҳиш мекунам, ки бо ҳамон тартиби мушаххасе, ки дастандаркорон хоҳиш карданд, устодони забардасти варзиши меҳан.